дар нақлиётҳои мусофиркашони шаҳри Хуҷанд пардохти ғайринақдӣ тавассути QR-код яъне рамзи ягона ташкил гардид. Ин иқдомро ташкилоти амонатии қарзи хурдии Имон Интернешнал дар ҳамкорӣ бо ширкати нақлиётии Сорбон роҳандозӣ намуд. Ҳоло дар 120 нақлиёти ширкати Сорбон QR-код насб шуд ки чанде аз онҳо хатсайрҳои 27, 1, 3, 17 ва 3А мебошад. Раиси ширкати нақлиётии Сорбон Абдуаҳад Шарипов ин иқдомро саривақтӣ арзёбӣ намуда гуфт, марҳила ба марҳила ин гуна рамзҳо дар тамоми микроавтобусҳои хизматрасонӣ насб хоҳанд кард. ҳоло мо то ҳамин рӯза қариб 130 нафар ронанда тайёр кардем, омода кардем ки ҳамеҳо аз рӯзҳои наздик ҳамин бевақташ аз санаи 1 октябр ба тариқи ғайринақдӣ ба рӯи мусофирон хизмат расонида метавонад. Мо қариб 2 маҳ, зиёда аз 2 маҳ мешад ки бо кормандони банки Имон Интернешнал ҳамкорӣ карда чӣ ҳуҷҷат лозим, чӣ проблема ҳалли проблема ҳамкорӣ карда ҳамин масъалаҳои ҳал карда ҳамин рӯз мо қариб 28-30 хатсайр дорем. мо дар нақша дорем ки то охири сол 350-400 микроавтобус ба ҳамин ваи ғайринақдӣ хизматрасони ғайринақдиро ташкил намоем. Аз ин пас мусофирон метавонанд тавассути ҳамёни мобилӣ маблағи роҳгироро пардохт намоянд, зеро байни мусофирону ронандагон барои пардохти нақдию баргардонидани бақия мушкилӣ эҷод мешуд. Ҳоло бошад барои ронандагон ва ҳам барои мусофирон низоми пардохти ғайринақдӣ мусоидат мекунад, то ҳангоми пардохти роҳгиро ба мушкилӣ дучор нагардад. Ман ҳамин ронанда ҳамин маршруткҳое ки ҳамин мусофиркашонӣ 2008 боз ронандагӣ мекунам. Беҳтарин шудиги ҳозир мана баъзе касон ки маблағшон нест аз рӯи телефон мегузаронанд. Ҳозир беҳтарин шудиги ҳамин QR-код нағз. Ҳама мошино бошад бояд нағз мешуд. мутобиқ бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ пас аз санаи 1 август дар тамоми муассисаҳои буҷетиву давлатӣ ва ҳамаи сохторҳо пардохт, интиқол ва гирифтани маблағҳо тариқи ғайринақдӣ сурат мегирад. Аз ин рӯ ташкилоти амонатии қарзии хурди Имон Интернешнал барои дар амал татбиқ кардани ин фармон насби QR-кодҳоро ба роҳ монд. мо имрӯз дар ҷесика Сорбон тасмим гирифтем ки аввалин шуда дар ҳамаи хатсайрҳои шаҳр рамзи ягонӣ яъне QR-кодро ба роҳ монем. мақсад дар он мебошад ки барои мусофирон, барои меҳмононе ки ба шаҳри мо меоянд ин чиз қулай бошад, зеро ки маблағҳое ки аз тарафи мусофирон пардохт карда мешавад на ҳама вақт дар дасти мусофирон ҳаст, балки дар ҳамёни мобилии онҳо мебошад ва ин иқдоми мо барои чунин корро осон кардан ёрӣ мерасонад. Барои додани бақияи онҳо то ҳамин рӯз муаммоҳо буданд, танқисӣ мекашиданд, мо пас аз ин корро ба роҳ мондан ба онҳо низ қулай ва осон мешавад. ҳамаи пардохтҳое ки аз тарафи мусофирон карда мешавад ба телефони мобилии ҳамаи ронандагон SMS паёмакҳо равона карда мешавад. бо мақсади осон ва қулай пардохт намудани маблағи роҳгиро аз тарафи масъулини ташкилоти амонатии қарзи хурди Имон Интернешнал QR-код насб гардид. эҳтимол аст ки то 1 октябр ин иқдом дар тамоми нақлиётҳои мусофиркашонӣ роҳандозӣ мешавад. гузориши Манзура Бахтиёрзода ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.